Ҳамамон медонем Буратиноро медонем, Папа Карлро медонем, ки ҳамо ихтироъ кардаи Буратино Папа Карлай. Буратино чандин соло зиндагӣ мекунад. Як рӯз пеши Папа Карл меояд, мегӯяд ки братан, маро навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум, бародарони ғариби Шермаҳмадҷон. Як ду қисса пешниҳоди шумо мекунем. Хай, мо сухан ай шумо ангушт. Марҳабо. Ҳамамон медонем Буратиноро медонем, Папа Карлро медонем, ки ҳамо ихтироъ кардаи Буратино Папа Карлай. Буратино чандин соло зиндагӣ мекунад. Як рӯз пеши Папа Карл меояд, мегӯяд ки братан, маро сохти нормальный киди 100%, на ки мам одаму мам нафс дорум. Шит, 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 мега Папа Карл, мега шит, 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 шит. Папа Карла дара корчиро мегира, ай чу шақ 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 як метроша, як чул метроша нормально Буратино да мечаспона. Нажда ки мегиран, шақ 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 мешақа, тиноҳошо тоза мекуна, мекуна, чангу хокш тоза мекуна. Мега Буратино ҷон, метавонӣ спокойно пеши света бирӣ. Буратино я нигоҳ мекуна, саршо мебардора, мега чо мекунӣ светара, худут нажда киданги. Хай, суфи содиқам димид. Ку и сайфак дия занг бизанем, ку и сайфа ки мо чӣ ҳол доштем. Ки боше бои саҳари рӯз хати? Алло. А, бараҷон, чӣ хеле, чӣ хеле, шукр меша. Уф, саро бардошта намеша, братанам, баъд дидинангӣ. Не, аки братан, ягон чи дар ёд надорам, ягон проблема кардем. Не, браҷон, ҳеҷ проблема накардӣ, худозада маст алас омадӣ, як пиёла чой ташкил кардем та. И ба ҷои Шавкат пишака дар пакет задӣ рафтӣ ку, пишаки маро дар пакет андохтӣ рафтӣ ку. Оҳо, оҳо, браҷон, бахшиш, бахшиш, балад ҳами мастида. Ма дини ӯ ма хиёли Шавка кардам, қати спортивкам стиральный мошин да партофтам. Чӣ хел меша? Ҳеҷ хел намеша. Кори шидагӣ шидай. Ҳеҷ ҳол мерам мебинам, агар ҳама нормально боша, значит пишакта дувуш зур меша.